дар доираи сафари кории пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ноҳияи ховалинг раиси вилояти хатон давлаталӣ саид аз фаъолияти хоҷагии деҳқонии холиён воқеъ дар деҳаи дараи мухтори ҷамоати деҳоти ҷонбахш боздид намуда ба ҷамъоварии ҳосили картошка дар хоҷагии мазкур оғоз бахшиданд. хоҷагии деҳқонии холиён дар масоҳати умумии 3 гектар замини обӣ таъсис ёфта аз 4 саҳмдор иборат мебошад. тибқи иттилои масъулин, хоҷагии фаъолияти кишоварзиро дар заминаи риояи меъёрҳои агротехникӣ ва истифодаи оқилонаи захираҳои мавҷуда ба роҳ мондааст. замини хоку обудони ноҳияи ховалинг мутобиқ аст барои картошкакорӣ. аз он ҷумла ина дидаи ченаки картошка аст, навъи бадахшон, навъи сурхоб. мо ният дорем ки дар оянда кишти ҳамин картошкара зиёдтар ба роҳ монем. аз 1 гектар то 45 тоннара гирифтан мумкин аст. мо аз ҳисоби картошка зиндагии худро пеш мебарем. зиёдати онро ба нархи арзон ва бозори марказии ноҳия ба фурӯш мебаронем. ба гуфти саҳмдорон имсол дар заминҳои хоҷагӣ дар масоҳати 1,5 гектар картошка, 1 гектар ғалладона ва 0,5 гектар сабзавот кишт карда шудааст ва бо андешидани агротехникаи дурусти парвариш ҳосили хуб ба даст оварданд. ноҳияи кӯҳии минтақаи Кӯлоб яке аз истеҳсолкунандаи асосии картошка дар ҷумҳурӣ ба ҳисоб меравад ва барои зиёд кардани майдон, инчунин баланд бардоштани ҳосилнокӣ аз майдони киш, шароити иқлим ва интихоби нав дар соҳаи картошкапарварӣ нақши муҳимро мебозад. бахусус интихоби нав барои баланд бардоштани ҳосилнокӣ ва баланд бардоштани самаранокии иқтисодии соҳа нақши муҳим дорад. имрӯзҳо дар майдони кушод дар ноҳияи ховалинг асосан навъҳои ватании картошка аз тарафи олимони академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон офарида шудаи ҳастанд парвариш кардем. бахусус навъҳои сурхоб, навъҳои дурахшон, навъҳои ғончӣ, овчӣ, дигар навъҳое ки ба шароити ҳамин минтақа мутобиқ ҳастанд парвариш карда мешавад. хеле ки дида истодаед, имрӯз ҳосили навъҳои ватанӣ дар майдон хело хуб аст ва хоҷагидорон аз кишти навъҳои ватанӣ хело қаноатманд ҳастанд. раиси вилояти хатон давлаталӣ саид зимни боздид аз оғози ҷамъоварии кишти картошкаи навъи ватанӣ ки ба иқлими минтақа мувофиқ мебошад ба саҳмдорон ва кишоварзони маҳаллӣ дастур доданд ки майдони кишти картошкаро васеъ намоянд ва аз тухмиҳои ба минтақа муносибро истифода кунанд. бо мақсади самаранок истифода бурдани заминҳо ва гирифтани ду ҳосил дар минтақаҳои назди кӯҳӣ асосан риояи вақти киш, муҳлати киш вобаста ба шароити минтақаро бояд риоя кунанд. бо мақсади гирифтани кишти такрорӣ аз дигар зироатҳо, пас аз кишти барвақтии зироатҳо бояд муҳлати киш дар баҳори барвақтӣ дар минтақаҳо риоя карда шавад. агар ҳар як зироат вобаста ба муҳлат дар вақти муайян шуда киш карда шавад, дар давраи дар моҳҳои июл, аввалҳои август ҳосил ҷамъоварӣ карда шуда метавонад кишти такрори дигар зироатҳо ба роҳ монанд ва то даҳаи аввали моҳи ноябр ҳосили кишти такрорӣ низ ҷамъоварӣ карда метавонем аз минтақаҳои назди кӯҳии минтақаи Кӯлоб. аён шуд ки имсол дар хоҷагиҳои деҳқонии ноҳия ҳосили картошка қаноатбахш мебошад ва имкон аст аз ҳар 1 гектар то 40 тонна ҳосил ба даст овард ки ин ҳолатро саҳмдорони хоҷагии деҳқонии холиён таҷриба кардаанд. раиси вилоят аз заҳматкашии кишоварзон ва талоши онҳо дар самти таъмини бозор бо маҳсулоти ватанӣ изҳори қаноатмандӣ намуда чунин ташаббусҳоро намунаи ибрат дар рушди истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ арзёбӣ карданд. дар ҷараёни суҳбат бо деҳқонон таъкид гардид ки рушди соҳаи кишоварзӣ хусусан дар минтақаҳои кӯҳӣ ва дурдаст омили муҳими таъмини амнияти озуқаворӣ ва беҳбудии сатҳи зиндагии сокинон маҳсуб меёбад. раиси вилоят ҳамчунин пешниҳод намуданд ки баҳри васеъ кардани заминҳои кишт, афзоиши ҳосилнокӣ ва баланд бардоштани самаранокии меҳнат аз таҷҳизотҳои замонавӣ истифода бурда ҳамзамон бо ҷалби мутахассисон машваратҳои илмӣ амалӣ ба роҳ монда шавад то деҳқонон ҳосили фаровон ба даст оранд.